ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Думти J. Дар имрӯза навормон 18 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд дӯстони азиз. Барои ҳамин ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем дар канал ва навора то охира тамошо мекунем, чиба ки хонаҳои арзон да охири навора ҳамин то охира рафта ососта арзонтар шудан мегирад. хонаҳо аз Кулоб, Ваҳдат, Турсунзода, Ёвон, Шаҳри Нав ва конечно же Душанбе. Аксарияти хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе. Барои ҳамин фаромӯш намекунем, подписатсия мекунем ва дар комментария фикри худро оиди ҳамин навор менависем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp занг намезанем, фақат менависем, суратоша ва маълумоти пурраша роӣ мекунем. Агар шумо хона гуфтеста бошед, дар комментарияи видео менависем чӣ гуна хона, то чанд ҳазор сомона, дар куҷо шумо дар курай. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. мегузарем ба якум хонаи фурӯшӣ. Як хонага квартира дар 14-ум ошёнаи бинои навастройка мебошад. айни ҳол бино сохта шудааст. ҷойгир аст дар Зарнисор назди таксиҳои Регар. то охири соли 2021 супорида мешавад. худи хона 33 метри квадратӣ мебошад. нархаш 135 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кулоб, ҷамоати Худер, Раҷаб, деҳаи Пахтакор. ҳавлӣ дорои 8 сотик замин мебошад. 3 дар хона, веран, кухни, баняш дар дарунаш, ремонти нотамом дорад, светоч гузарондагие ва гирди ҳавлӣ маҳкам нест. документ, сертификат ҳамаш 100% ҳамаша дора. мактаб дар назди хона. алишам мешавад бо ҳавлӣ дар шаҳри Қурғонтепа ва фурӯшиам ҳастак. нархаш 90 000 сомонӣ. савдоям мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Истарафшан дорои 8 сотик замин мебошад ва наздикии Латобозоре 10 минута пешкомай. ду комната дорад. як хонаш 4 метра, дуюм хонаш 5 метра, бо веран дорад 9 метра. баъд боз як комната дига дорад бо осиё, даву комната осиё ҳастак. метавонед ҳамо осиёша гирену фурӯшен, масалан ҳамо сеюм комнатаам хонаи истиқоматӣ кунед. нархаш $38 000 бо савдоям мешавад. хонаи фурӯшии навбатӣ ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе мебошад. дӯстони азиз, 11 сотик замин, 4хонага. ва дӯстони азиз, ин хона дар як ҷой мебошад ки нархи 1 сотик заминаш $10,000. иҷа ноҳияи Синояй, наздикиҳои посольствои Америка. одамое ки дар Душанбе ҳастанд хушрокак медонанд ки ӯ территория беҳтарин территорияю, нархи 1 сотикаш $10,000. ҳамин хонаам дӯстони азиз нархаш 105 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. ҷош ихелае ки ҳозир дар видео ман мефаҳмам. ина дӯстони азиз минтақаи ҳамин хона, навҷаи ҳамин хона ва ина ҳайҷа роҳи Миссорай, ҷа боло роҳи Миссор мерай. ина ҷа Зарафшонай, ӯ навҷашда посольствои Америка. хонаи фурӯшӣ дар Зарафшон, доми 21 этажа дар 19-ум ошёна, 53 метри квадратӣ. трезаш аз берун аст, роҳи Калонда. ҳамаи маршрути даруни шаҳр, канечкашай, пеши хонаада бозорча, мактаб, се беморхона, аптека, садик, се лифт, об, свет ҳаст. нархаш 155 000 сомонӣ. савдоам мешавад. беҳуда занг назанед. ва бисёр бародаро мепурсанд ки ҳамин дома кай месупоранд, ки аллакай хеле вақт шуд. ба фаҳмидагии ма ки ҳамин бояд то 30 солагии истиқлолията ира бисозанд ва хавотир нашавед. ин дома ҳатман месозанд, ин дома ҳатман месупоранд, чиба ки ин дом дар сари раҳай. дӯстони азиз, пешаи давомтии навор як эълони муҳим. як бародармон Нозим Раҳматзода аз 6 июни соли 2018 дар шаҳри Москва бедарак гаштааст, яъне гум шудааст.
илтимос агар ягон маълумот дошта бошед ба рақамҳои +7 913 70 64 214 нависен, занг занен. кӯмаки шумо беҳад лозим аст дӯстони азиз. акун мегузарем ба хонаҳои фурӯшӣ ки беҳад бисёранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе дар гипразем якхонага квартира дар 10-ум ошӯна бинои новостройка мебошад. 32 метри квадратӣ ремонт дора, назди бозори Сомонда. нархиш 183 000 сомонӣ савдоям мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб духонага квартира дар 4-ум ошӯна бинои советӣ 48 метри квадратӣ бе ремонт коробкаяй дар маҳаллаи Шоҳин алишам мешавад. нархаш 160 000 сомонӣ савдоям дорад. боз як хонаи фурӯшӣ яъне ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 6 сотик замин, 5 дар хона, кухня, баня дар дарунаш, меҳмонхонаи 9 ба 3, ду хонаи дигар 6 ба 3, боз ду хонаи дигар 5 ба 3, калидораш 5 ба 3.5. об свет ҳаст, ба сексия ҳам иваз карда мешавад. ду хонага боша боложда пул метиҳад соҳиби ҳамин хона. 140 метри квадратияй нархаш 100 000 сомонӣ савдоям мешавад дар шаҳри Кӯлоб. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар духонага квартира дар 2-ум ошӯна бинои новостройка 49 метри квадратӣ дар 14-ум микрорайони шаҳри Бохтар ҷойгир аст. ремонти нав бо тамоми таҷҳизоташ фурӯхта мешавад. нархаш 270 000 сомонӣ савдоям дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе духонага квартира дар 4-ум ошӯна бинои кӯҳна мебошад. 40 метри квадратӣ ҳамом ҷудо, ҳоҷатхона ҷудо, ҳуҷҷатошкҳо оилавӣ, об свет ҳама бахта дар назди хона мактаб, садик, больница, бозорча. адреси хона дар шаҳраки Шарора яъне тарафҳои политехникум дар шаҳри Душанбе. нархаш 152 000 сомонӣ савдоям мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд духонага квартира дар 5-ум ошӯна 60 метри квадратӣ бинои советӣ мебошад. бо ремонти миёна ҷойгир аст дар шолкомбинат шаҳри Хуҷанд. нархаш 240 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Чиртак назди кирпичзавод об свет дора, аловхона, кухнӣ, хулас ҳама шароитош ҳаст. 3 дар хонаяй 5 сотик заминай, хонаҳош 90 метри квадратиян. обши харидори аник занг зана фақат савдоям мешавад. нархаш 185 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 6 сотик замин, 3 дар хона, калидор, баняш дар дарунаш, як хонаи 7 метра кати калидор, баняш бардоштагӣ, ремонтиш кати тайёра. оби хӯрданӣ, оби агарод дора, замини обияй, гирди замина битонои заборош рехтагияй. харидори анек боша занг зана, бо нархиш арзона мешавад. нархиш 139 000 сомонӣ савдоям дорад. чӣ гуфтем? хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Жилмассив якхонага квартира дар 4-ум ошӯна бинои советӣ 28 метри квадратӣ бо ремонти миёна. хона отопления дора, балкони калон дора ва кухниш дар балконай. балконаш 7 метрай. 195 000 сомонӣ нархаш бо савдоям мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Нав 1 сотик замин, 2 дар хона дар маркази шаҳри Нав кӯчаи Нусратулло Махсум. хонаҳо абои доранд, нав ремонт кардагиянд. кухня, ванна, туалет ва боз дутои дига кладовка, бозор, мактаб, садик, больница дар наздикишай алишам мешавад. бо квартира дар Турсунзода болоиш сум метиҳанд соҳиби ҳамин хона. нархаш 130 000 сомонӣ савдоям дорад.
хонаи фурӯшӣ дар ёбон, се хонага квартира дар дуюм ошона, бинои советӣ мебошад, 59 метри квадратӣ. доми адел ахранадай. бо ремонти миёна нархаш 130 000 сомонӣ бо савдо мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 8 сотик замин, 4 дар хона дар деҳаи Боботок, Кубурбу мегӯяшад, рости гап нафаҳмидам. бе ремонтай, нархаш 230 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 4 ошона, бинои советӣ мебошад, открытый лестницаи 28 метри квадратӣ дар 32 микрорайони шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Нархаш 188 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшимон дар имрӯзанавор. Раҳмати калон дӯстони азиз ки то охира тамошо карден. ҳатман лайкро мемонем, подписатсия мекунем ва фикри худро оиди навор ва оиди канал дар комментария менависем. то бозии дӯстони азиз барори кор шумода.